айнак асбоби оптикие мебошад ки барои муҳофизати чашм истифода мешавад. Он аз шиша яъне линза ва чандбарак иборат аст. айнак таърихи пайдоишӣ қадима дошта барои узви биноӣ мебошад ки ҳанӯз якчанд садсолаҳо қабл аз ин пайдо шудааст. нахустин маротиба асбоби ба айнак монандро дар асри 13 ихтироъ карда буданд. дар рими қадим бошад асилзодагони сарватманд аллакай аз сангҳои қиматбаҳоӣ дар истифода маҳдудро ба сифати асбоби оптикӣ истифода мебурданд. ашрофзодагон ба офтоб аз зери ин намуд сангҳо нигоҳ мекарданд. на ҳама медонанд ки қариб то миёнаҳои асри 13 айнакҳо як чизи шишаи тасфони шаффоф ва кристаллӣ буданд. бисёри айнакҳои қадима дар натиҷаи кофтукопҳои археологӣ маҳз дар юнони қадим ва рим бозёфт гардидаанд. замони пайдоиши айнак дар ҷаҳон ҳамчун асбоби оптикӣ аз соли 1258 ҳисобида мешавад, зеро маҳз дар ҳамон солҳо аввалин маротиба маълумотҳо доир ба айнак пайдо шудааст. баъд аз якчанд соли дигар айнакҳои зидди таъсири нури офтоб пайдо шуданд ва дар ҳаёти ҳаррӯзаи одамони кунҷу канори гуногуни олам мавқеи муҳимро ишғол карданд, зеро ки ин намуди айнакҳо чашмро аз таъсири бади нури офтоб ҳимоя мекарданд. аммо муддати ниҳоят дурудароз айнакҳоро мувофиқи нақша танҳо аз рӯи фармоиши хоҷаҳои доро месохтанд. истеҳсоли васеъи айнак танҳо дар охири асри 18 оғоз ёфта буд. то асри 16 пайдоиши айнак дар ҷаҳон рӯйдоди ниҳоят муҳим ва таърихи инсоният гардид. айнакҳо ба таври назаррас одамонро барои инсони комилҳуқуқии ҷамъият эҳсос кардан мадад мерасонид. ба ин восита одамон дар зиндагӣ тарзи ҳаёти фаъолонаро ба пеш мебурданд ва бисёр мушкилоти ҳаррӯзаро ҳал менамуданд ки ин амал бештар барои нуқси чашм дошта душвор буд. ин боиси рушду такмилёбии илм ва санъат дар соҳаи мазкур гардид. айнак ба бисёри одамони боистеъдод имкон дод ки бо кори дӯстдоштаашон машғул шавад ва новобаста аз қувваи биноии суст доштанашон чизҳои нав офаранд.